салом хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 2 март ман хиромон бақозода тақдим мекунам дар сӯхтори бозори азиме дар шаҳри қазони тотористон 5 шаҳрванди тоҷикистон кушта шуданд баъзе аз қурбониҳои сӯхтори бозори адмирал дӯкондор буданду дигарҳо корманди қаторӣ ҷасади ин нафарон берун оварда шиносоӣ шудааст зери харобаҳои сӯхтаи фурӯшгоҳ ҳамонро даҳҳо тани дигар мемонанд ки маълум нест ҳолашон чи аст ба иттилои намояндагии вазорати меҳнат дар москав тоҷикони ҳалокшуда аз нуздаҳ то чилучор сола буданд акроҳозиоҳ гуфта наметонемнякн набошадхямкарда бозори адмирал яке аз бузургтарин бозорҳо дар қазон ба шумор мерафт ки аз чанд қисмат шуъбаҳои фурӯши меваву сабзавот маҳсулоти хӯрокворӣ ва либосу пойафзол иборат буд дар ин бозор то 300 муҳоҷири тоҷик ҳам кор мекард шӯрои сиёсии гурӯҳи б4 шарофиддин гадоеви с0соларо раиси нави ин созмон ва собир валиефи б7фсоларо муовини раис интихоб кард шарофиддин гадоев аз соҳибкорони дигари норозӣ аз ҳукумати тоҷикистон соли 2014 дар испания корти паноҳандаи сиёсиро ба даст овард ва яке аз фаъолони гурӯҳи бсчо шуд собирвалиев то таъиноти имрӯза сухангӯи ин созмон будааст гурӯҳи бстчоро се сол пеш умаралӣ қувватов як соҳибкори фирорӣ ва мунаққиди ҳукумати тоҷикистон таъсис дод ки худ шаби панҷум ба шашуми март дар шаҳри истанбул аз ҷониби шахси ношиносӣ кушта шуд комиссиони марказии интихобот ва райпурсии тоҷикистон натиҷаҳои ниҳоии интихоботи парлумонии мартро эълон кард бар асоси ин натиҷаҳо аз ҳавзаи умумии ҷумҳуриявӣ ҳизби ҳокими халқии демократӣ 654 дарсад ҳизби аграрӣ -7 дарсад ҳизби ислоҳоти иқтисодӣ 7н дарсад ва ҳизби сотсиалистӣ 5н дарсади райи интихобкунандагонро ба даст оварданд бар асоси натиҷагирии ҳавзаҳои якмандатӣ ҳам аксария курсиҳо яъне 35 номзад аз ҳизби халқии демократӣ ду курсигӣ аъзои ҳизби аграрӣ коммунист ва як нафаре аз ҳизби демократу ислоҳоти иқтисодӣ ба даст оварданд айни замон ҳизби мухолифи наҳзати исломӣ ҳеҷ курсие дар парлумон ба даст наовард чун ба таъкиди мақомоти комиссиюн танҳо 16 дарсади овозҳоро ба даст овардааст ин натиҷаҳоро раҳбарияти ҳизб имрӯз ҳам шадидан интиқод кард муҳиддин кабирӣ дар маҳфили ёдбуди поягузорони ҳизб саид абдуллоҳи нурӣ ва муҳаммадшариф ҳиматзода дар қароргоҳи ин созмон дар душанбе гуфт натиҷаҳои интихоботро қабул надоранд кабирӣ боз ҳам аъзои ҳизбро ба таҳаммул даъват кард ва гуфт ҳар касе шеваи сабру таҳаммулро қабул надорад метавонад аз сафи ҳизб хориҷ шавад вале ба гуфтаи ӯ сиёсати имрӯзаи ҳукумат давлатро танҳо дар муқобили гурӯҳҳои ифротгаро қарор медиҳад агар ин даъватҳои мо дастдароз кардани мо омодагии мо барои ҳамкорӣ боз бо ҳамун ғуруру кибри ғайритоҷикӣ ки ин ҷузъи фарҳанги тоҷикӣ нест идома пайдо кунад дигар аз дасти наҳзат коре ҳам сохта намешавад دیگر مجبورن که با اون گروهی افرادگرایی که روز به روز قوی میشود با تنهای خودشان جواب بگیرن این بر همین در مرحله آینده ما باید از سیاست صبر خود ادامه بدهیم дар намози ҷанозаи муфтии собиқи осиёи марказӣ ва рӯҳонии маъруфи ӯзбак муҳаммадсодиқ муҳаммад юсуф ки дирӯз дар масҷиди шайхзайниддини шаҳри тошканд баргузор шуд ҳазорҳо нафар иштирок карданд муфтии собиқ дар шастусе солагӣ аз сактаи қалбӣ даргузашт ва дирӯз дар як оромгоҳи тошканд ба хок супурда шуд дар шарҳи марги муфтии аввалини пасошӯравии мусалмонҳои осиёи марказӣ гуфта мешавад ки ӯба ҳангоми бозии баскетбол дар толори варзишии донишгоҳи исломии тошканд дучори сактаи қалб шудааст муҳаммадсодиқ муҳаммад юсуфро як донишманди боэътибори дини ислом мегӯянд ки муддате бо фаъолиятҳои сиёсӣ ҳам машғул буд дар остонаи иди наврӯз дар омӯзишгоҳи рассомии шаҳри душанбе намоишгоҳи асарҳои рассоми устодон ва донишҷӯёни маҳфили гулдухтарони тоҷик доир шуд ки дар он б асар аз ҷониби б5 рассом ба намоиш гузошта шуд ин намоишгоҳро рассомон ба 7тодумин солгарди мавлуди рассоми шодравон асосгузори нигористони коллеҷи рассомии шаҳри душанбе валимат одинаев бахшиданд шакли пурраи ин навор ва ҳам хабару гузоришҳои бештари видеоеро аз сайти интернетии радиои озодӣ шабакаҳои иҷтимоӣ faйcbook twitter yoюtube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ пайдо кунед